вақт тилло аст. аммо бо тилло вақтро харида наметавонем. ассалому алайкум тамошобиноне ки вақти худро дариғ намедореду барномаи моро тамошо мекунед. ҷустуҷӯ аст, яъне барномаи навбатии ҷустуҷӯй, ё сода карда фаҳмонем жидди меняи тоҷикӣ. ин барнома на дар телевизиону на дар дигар ҷо, фақат дар шабакаҳои интернетӣ аст. нафароне ҳастанд ки падару модарро ёд намекунанд. тамоман аз паси наташаву дигар ҳолатҳо баъд ки мешунаванд падару модарашон гузашт, давон меоянд чипта нест, яъне билет нест, дигар ҷо ду баробар харҷ карда, сарфа карда ба дигар ҷоҳо илоҷи карда меоянд. баъд дар сари санги мазор ва сар монда ва дар поёнаш менависанд: эй модари ҷону, чӣ падарҷону, чиҳо. бениҳоят зиёд аст. дар зинда буданашон парво надоранд, бегардан, на ёди падару модар мекунанд, на ёди зану фарзанду дигар. баъд як кору ҳолате шуд, ба давон меоянд, баъд пушаймон мешаванд. ва боз ҳаст нафароне ки як илоҷе мешавад, ё коре мешавад, ҳодисае мешавад, асир меғалтанд, ё хотирашон гум мешавад, ё худо накунад. хулос фаҳмидед, нафароне ки аз хона берун шуданд, дигар на тамос гирифтанд, на чизи дигар. мо бояд онҳоро пайдо кунем. вақте ки мо гуфтам, ман куллан инҷо фақат ман гӯянда ҳастам, нишон медиҳам, мегӯям, аммо ин ҳамакаса ҳастем. шумо ҳама тамошобинон шояд нафареро дидед ва зуд хабар медиҳед. пас рафтем. Буриев Маҳмуд Ҳасанович, 15 августи соли 1995 аз шаҳри Қубодиён. 9 октябри соли 2016 ба шаҳри Санкт-Петербург рафт, дигар беному нишон шуд. то ҳол ягон хабаре нест. хоҳиш мекунем ба ютуб гузоред то кӯмаке бар мо бишавад. худо аз шумо розӣ бошад. ассалому алайкум бародар, ман аз шаҳристон. барномаи шуморо тамошо кардам. аввалаш худо, баъд аз шумо умед дорем. ба ёрдами шумо муҳтоҷем. акаамонро гум кардем. Маҳмад Расулов Хайрулло. соли таваллудашон 17 майи соли 1976. соли 2012 аз ҷои кораш баромада рафт, дигар бедарак аст. на телефон мекунад, на ягон хабар. соҳиби 3 фарзанд аст. падару модари пир дорем. ҳар рӯз чашмашон ба роҳ аст. мо барномаи иждии миняи Росия додем, аммо ягон натиҷа надод. касе ягон маълумоте дорад, ӯро мукофот интизор аст. боқӣ худо нигаҳбон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. худованд аз шумо розӣ бошад, бародари азизам. акай диловар, мактуб аз як мӯйсафеди пири нобино аз шаҳри Душанбе. аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ки ин мактубро хонед, яъне видео кунед. бачаҷони ман, муддати 27 сол мешавад ки фарзанди ҷону ҷигарамро интизорам. аз ғами писарам бошад нобино ва мӯйсафеди пир шуда. ҳар лаҳзаву сония интизорам ки писарам аз дарвоза медарояду ба оғӯш гираму сар надиҳам. худоё, яке шумо сабаб мешавед писарамро меёбам. маълумот оиди писарам Каримов Дағдиршо Анварович. соли таваллудаш 1970, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷои таваллуд шаҳри Душанбе. соли 1997 ба Русия рафт барои кору бору зиндагӣ ва дар ҳамон Россия хизмат кард. Амурская област, шаҳри Чита. ӯро охирон бор дар шаҳри Хабаровский край диданд.
аз кулли бародарони мусулмон хоҳиш мекунам дар куҷое дидам илтимос ба ҳамин рақамҳои телефон занг занед ва раҳмати худо ба падару модарат писарҷонам. раҳимов шӯҳрат ҳамидович соли таваллудаш 1 ноябри 1977. соли 1998 аз хона баромад, дигар барнагашт. сулаймонов Аюбҷон Холматович соли таваллуд 20 ноябри 1961. 27 декабри соли 2001 Аюбҷон ба шаҳри Москва рафта ва 27 декабри соли 2001 шиноснома яъне паспорташонро гум кард. баъди ӯ соли 2002 дигар ягон хату хабар нест. телефонҳо дар поён. салом акай диловар. падари ман 12 сол мешавад ки гум шудааст. соли 2007 ба шаҳри Москва омада барнагашт. то соли 2015 занг зада меистоданд, аммо аз он сол ин ҷониб дигар занг назадааст. дар ҷустуҷӯи падарам мебошем. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ба ман кӯмак кунед. соли таваллуди падарам 1965. мо 4 фарзанд мебошем. ман фарзанди калонӣ ҳастам. аз ноҳияи Тоҷикобод, ҷамоати Ширинчашма. айни ҳол ман дар шаҳри Екатеринбург кор мекунам. касе пайдо кунад ё ин ки дида бошад, ба ман занг занад. тӯҳфа 50,000 рубл. номи падарам Порсоев Аброр Хуҷа. рақамҳо дар поён. ассалому алайкум акай диловар. мо тағоямро ҷустуҷӯ дорем. Атамуродов Умедҷон Ҷураевич соли таваллудашон 1985. зодгоҳи шаҳри Истаравшан, вилояти Суғд. ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд. соли 2014 ба шаҳри Москва. охирон тамосашон 20 январи 2014 буд. аз шаҳри Иванова. то ин дам аз ӯ хабаре нест. илтимос ба мо кӯмак кунед. биби беморам дар интизори ӯст. шахсоне ки ӯро диданд ба ин рақамҳо тамос бигиранд. мо аз шумо сипосгузорем барои ташкили чунин барноматон. ин буд барномаи навбатии ҷустуҷӯ. шарт чунин аст: чӣ почтаи электронӣ аст, чӣ рақамҳое ки гузоштем, 4 расм дар бораи гумшуда маълумот ва рақами телефони худро, яъне ки касе ки биёбад ба кадом рақам занг занад. мо рақамҳои худамонро намегузорем, мо рақамҳои шуморо мегузорем. ва чандин нафар ёфт шуданд, пайдо шуданд, фақат занг заданд. аммо чанд бор мо хоҳиш кардем ки видео равон кунед, гузорем, накардам. хеле мефаҳмем ин баъдан дар муҳити мо дуруст намеояд. диловар будам Сафаров. боз то барномаи навбатии дигар ҷустуҷӯ. якдигарро эҳтиёт кунед, то ки гум нашавед. шуморо дӯст медорам. худоҳофиз. то суроғат ро наёбам, ман шабонгоҳон нахобам. зиндаи ту از خدا امیدوارم. ای خدا مشکل کشایم، یوسفم را باز یابم. دوست دارم بس که او را از تو بوده او نشانم. یوسفی من را بیابه.